أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Дар вақти дуо ба осмон нигоҳ кунӣ, ширк мешавад? Яъне дар вақти дуо ба сӯи осмон нигоҳ кунӣ, оё ҳамин мега ширк мешавад? Бародари азиз, мо сураи Муъминун дорем: «Қад афлаҳа алмуъминун аллазина ҳум фи салотиҳим хошиъун». Анамин дуюм оята, дуюм оята сабаби нузулша бибинен. Имом Ҳоким, Имом Байҳақӣ, инҳо мегӯянд, ки пештар паямбармон дар даруни намоз, вақте намоз мехон, мега, осмона нигоҳ карда мехон. Баъд ҳамин оят нозил шуд, гуфт ки Худованд гуфт, ки муъминҳое наҷот меёбанд, ки дар намоз хошеъ ҳастанд, хушӯъ доранд. Яъне инсонҳое, ки осмонро нигаҳ мекунанд, инҷа тарки хушӯъ аст, тарки шикастагӣ аст, тарки оҷизӣ ҳаст. Вақте ин оят, мега, нозил шуд, паямбар дигар дар вақти ибодат, мега, ҳеҷ вақт ба тарафи осмон дигар нигоҳ намекард. Вале дар вақти дуо кардан ба осмон нигоҳ кардан, ин ягон гуноҳе надорад, бародар азиз, зеро ки осмон ин, гӯем ки, қиблаи дуо ҳаст. Хеле ки қиблае, ки мо тарафаш намоз мехонем, ки қиблаи мо Каъба ҳаст, қиблаи осмон қиблаи дуо ҳаст. Яъне мо бояд бо тарафи осмон агар нигоҳ кардан дуо кунем, ира қиблаи дуо мегӯянд. Баъд нузули ҳамаи баракоту хайрам ай осмоне, бародари азиз. Яъне тамоми, бигем, азобам, тамоми мушкилотам, инам аз ҷониби осмоне. Мо дар китоб, бародарои азиз, инҷа як чиза дар ҳамин баробари ҳамин қайд кунум. Ояте дорем, ки мегӯяд, ки «Ва фи самои ризқукум ва мо туъадун», сураи Зориёт, ояти 22. Алло мегӯяд: «Ва фи самои ризқукум ва мо туъадун», яъне ризқҳои шумо дар осмонай. Ҳамчунон Худои меҳрубон гуфтааст, ки азобу мушкилоту сахтиам дар осмонай. Ҳамчунон паямбари нозанин мегӯяд, ки осмон қиблаи дуост. Агар намоза тарафи қибла бихонӣ, дуоро, мега, тарафи қибла кун. Яъне қиблаи дуо ки осмон бошад, мо метавонем тарафи осмон чӣ кор кунем? Нигоҳ карда дуо кунем. Як вақт як, бигем, бефаҳмера, як нафаре, ки даъвои мазҳаби ҳанафӣ мекард, худша ҳанафӣ мегирифту, вале дар ақида дурӯғ мегуфт, вай ҳанафиам набуд, фақат, гӯем, аму риши дароз буду, лекин фаҳмиша, дарки ақл набуд. Барои ҳамин, Худо раҳмат кунад ҳазрати Мавлавиро, мегуфт: «Одамиро на ба ришу, на ба нутқу, на ба ҷон. Тутиам нутқу, бузам ришу, харам ҷон дорад». Барои ҳамин мегуфт, ки вақте гап дар сари Худованд макон дорад ё надорад, вақте сари ин масъала гап мезад, чӣ мегуфт? Мегуфт, ки ҳамон одамое, ки мегӯянд Худованд макон надорад, ҳамоно дар вақти дуо кардан чаро тарафи осмон нигоҳ мекунанд? Ин далела бибинед. Оё ҳамин далелай? Барои одами нодон далелай, барои одами бефаҳм мега: «Дуруст, охи ира бин, тарафи осмон нигаҳ мекунем ку». Лекин мо намедонем, ки Барои чӣ тарафи осмон нигаҳ мекунем? Оё барои оне ки яъне Худованд дар осмонай? Ҳатто дар баромадаш мегуфт, ки ҳатто ҳайвонҳо тарафи осмон нигаҳ мекунанд. И бародарои азиз, ин як ҷаҳлай, ин як бефаҳмиай, як бефаросатиай. Бо ин мисолҳои ҷоҳилона, бо ин мисолҳои бедалел водор мекунад, ки мардум ҳамон ақидае ки хилофи аҳли суннат аст, ҳамин ақидаро қабул кунанд. Барои ҳамин, додарои азиз, ман шуморо доим таъкид кардам, боз таъкид мекунам, ки эҳтиёт кунен. Ҳар нафарҳое ҳастанд, ки даъвои мазҳаби ҳанафӣ мекунанд, лекин дар ақида ӯ ҳанафӣ нестанд. Бисёр эҳтиёт кунем, бародари азиз, аз инҳо бисёр бисёр хатарҳои калонай. Аз ин бибинед, ҳозир ман барои шумо мегӯяд, ки барои чӣ мегӯяд, мо вақте ки дастомона тарафи осмон мебардорему дуо мекунем, мега иллати ҳами чиай? Бародарои азиз, гӯш кунем. И ҳар як риштарози бефаҳма аҳамият натем ба суханҳои онҳо, фирефта нашем ба суханҳои онҳо. Инам қабул накунем, ки Худованд дар арш қарор гирифтагӣ аст. Ин хилофи аҳли сунната ин сухан. Эҳтиёт кунед дар ин масъала. Ин масъала масъалаи ақидаай. Бин, шайх Абдуллои Ҳарарӣ ин далели сохта ва ақлӣ эшонро ин гуна ҷавоб мегӯяд. Яъне ранги ҳаминҳо ворӣ, ҳамин хеле бефаҳмҳо ворӣ аз пештарам буд, ки ин далелҳоро месохтанд, бо ҳамин суханҳошон мардума фиреб мекарданд. Ана ки мега шайх Абдуллои Ҳарарӣ дар ҳамин боб чӣ мега. Ман аку ибораи арабиша намехонам, ибораи форсиша мехонам барои шумо, иншоалло худаш маъно мешавад. Мегӯяд, ки мо бандагон ба хотири он дар ҳолати дуо дастҳоямонро ба осмон баланд мекунем, ки осмон мавзеи нузули раҳмат ва баракати илоҳист. Хеле ки ман барои шумо оята аз сураи Зориёт хондум, ки Худованд осмона чӣ гуна ба мо баён кард, гуфт, ки унҷа мавзеи раҳмату баракатай, ризқҳои шумо дар осмонай. Яъне ризқи мо дар осмон чӣ маъне дорад? Шамол дар осмонай, барф дар осмонай, борон дар осмонай, шамол дар осмонай, офтоб дар осмонай, моҳтоб дар осмонай. Яъне онҳо сабаб мешавад ва имрӯз дастархони мо шумо пур аз нозу неъмат мешавад. Яъне ризқи мо дар осмон маънош ҳаминай. Онҳо мақсад, онҳо дар ҳаракатанд, онҳо дар ҷунбишанд, онҳо дар хизматанд ва мо соҳиби як пиёла чой, як пиёла нон мешем, як тика нон мешем. Барои ҳамин осмонам мавзеи раҳмат ва баракат мегӯянд. Абдуллои Ҳарарӣ гуфти сайра. Ва низ дар он пайравӣ аз суннати расули акрам аст. Ва дигар мега ин ки паямбар ки ин кора кардааст, мо ба хотири пайравӣ аз паямбар дастомона мебардорем тарафи осмон. Бардоштани дастҳо тарафи осмон, мега, ба ин хотир аст, ки мавзеи нузули раҳмату баракат ва кирдори паямбари нозанин мо буд. Мега, албатта, на ба ин ақида, ки гӯш кунед аку сухани, на ба ин ақида, ки зоти ақдаси илоҳӣ дар осмон аст. Яъне ба ин маъно, бародаро, мо даста, мега, намебардорем, ки зоти ақдаси илоҳӣ дар осмонай. Мо ба ин ақида намебардорем. Мо бо ақидае мебардорем, ки уҷа мавзеи нузули раҳмат ва баракат. Ва дар давомаш мега, ҳамон гуна ки дар аснои намоз рӯй ба сӯи хонаи Каъба мекунем. Вале ин маънои онро надорад, ки Аллоҳ дар он ҷо сукунат ва қарор дорад. Ҳазрат абин чӣ мисолҳои зеб, и олимай. Ин бародари азиз илм дорад, ин ягон ҳадаф надорад, ин ягон мақсад надорад, ин ягон спонсор надорад, ки бояд ту ҳамин масъаларо мақсад дар байни ҳамин мардум бояд ҷорӣ кунӣ ва ҳамин мардума мақсад пайрави мисол ҳамон роҳҳои сохтаву бофтаву гумроҳ кунӣ. Ин мардак мега, мо барои чӣ тарафи қибла мегад рӯймона мегардонем? Ба хотири он намегардонем, ки Аллоҳи мо дар тарафи қибла бошад. Мо ба ин мақсад мега рӯ ба сӯи қибла намекунем, балки рӯй овардани мо ба сӯи хонаи Каъба дар намоз фақат ба хотири итоати аз амри Аллоҳ аст, ки дар Қуръони Карим моро ба он амр кардааст. Бинед, яъне Худованд ки фавалли ваҷҳака шатра алмасҷид алҳаром, Худои меҳрубон ки дар Қуръон гуфтай, рӯйтона дар вақти намоз мега тарафи қибла кунед, мо ба хотири итоати Худо рӯмона ба усу мекунем, на ба ин ақида, ки дар тарафи қибла Аллоҳи мо сукунат дорад, Аллоҳи мо маконаш дар тарафи қибла бошад. Мега, на ба ин ақида. Пеш аз мега ҳамин Абдуллоҳи Ҳарарӣ, бародарои азиз, пеши ҳамин шайх Абдуллоҳи Ҳарарӣ мега Алиқории Маккӣ ҳам мега дар ҳамин бобате, ки даст мебардонем тарафи осмону дуо мекунем, мега бисёр як истидлоли аҷибу ғарибе гуфтагӣ аст. Бисёр мега як далели зебо овардагие. Ира, бародарои азиз, Алиқорӣ чӣ гуфт? Гуфт, ғариб ва аҷиб аст. Алиқорӣ мега бисёр ғарибай ва бисёр аҷибай. Мега, чӣ ғарибу аҷибай? Ҳарфи касе, ки барои таъйиди мазҳаби ботили худ аз баланд кардани дастҳо ба сӯи осмон дар ҳолати дуо истидлол мекунад. Бародари азиз, ин сухани ман нест, ин сухани Алиқорӣ аст, ин сухани нафаре ҳаст, ки ира муҳаддисай, и китоби мавзуот дора, ҳадиси саҳеҳра ай ғайри саҳеҳ ҷудо кардай. Мегӯяд, ки нафарҳое, ки барои мазҳаби ботили худшона дар байни мардум мунташир кардан, мега як истидлолҳоеро мегӯяд меоранд, ки мисле ки мегӯяд, чаро хай дастотона тарафи осмон мебардоред? Бешак, мегӯяд, чунин истидлол истидлоли ботил ва мардудай. И истидлолш, и далеле, ки мега овардааст, ки чаро гов тарафи осмон нигаҳ мекунад, чаро одамо дастшона осмон, и мега як далели ботила. Мега и одаме и далела мега меорад, ки аҳмақай, зеро мега ҳикмати баланд кардани дастҳо ба сӯи осмон ин аст, ки бо суннати саҳиҳа собит шудааст. Мега и бо суннати пайғамбар собит шуда, ки дастотона тарафи осмон бардоред, ки осмон қиблаи дуост. Бибинед, ҳамчуноне ки бо Қуръон собит гаштааст, ки Каъба қиблаи намоз аст. Чӣ хеле ки мега Қуръон мега Каъба қиблаи намозай, осмон қиблаи дуоҳай. Дигар ин ки осмон ҳам маҳалли нузули раҳмат ва ризқу рӯзист ва ҳам маҳалли нузули офат ва азобҳои осмонист, ҳамон тавре ки Қуръони азимушшан хабар медиҳад: рӯзии шумо ва он чӣ ки азобҳое, ки бар шумо ваъда ва таҳдид карда мешавад, дар осмон аст. Пас, бародарои азиз, инҷо даку хеле суханҳои зиёд омадагӣ аст. Хулас, мо аз суханҳои ҷаноби шайх Абдуллоҳи Ҳарарӣ, Алиқорӣ фаҳмидем, ки даст бардоштан тарафи осмон ин маъноеро надошт, ки Аллоҳ дар осмонай. Мегӯям, мо ин ақидаро надорем, ки зоти ақдаси илоҳӣ дар осмон сукунат дошта бошад. Чӣ гунае ки рӯмона тарафи қибла мекунем, ақидаро надорем, ки Аллоҳи мо дар тарафи қибла сукунат дорад. Ба маънои чӣ будааст? Ба маъное ки осмон нузули раҳмату баракатай, нузули ризқу рӯзии шумо ҳай, қиблаи дуо ҳай. Мо ба ҳамин хотир дастомона мебардорем. Агар, бародари азиз, агар ба шарте ки мақсад осмон, яъне Аллоҳи меҳрубон дар осмон ки мешид, охир ай дастомона бардоштанда бояд рӯомона бардорем, не тари нигаҳ кунем. Мо бояд дар ҳамин масъала бисёр эҳтиёт кунем, сухани инҳоро қабул накунем, ки инҳо ҳамун калимаи иставое ки ҳаст, Арраҳмон алал арш иставо ҳаст, ҳаминра далел меоранд, ки Худованд бар арш иставора ино истақара мегиранд. Яъне маъноша чӣ мегиранд? Мегӯянд, ки Худованд дар арш қарор гирифт. Ин, бародари азиз, ягон аҳли илм, ягон соҳиби мазҳаб, ҳеҷ касе ин сухана қабул надорад, ки Худои меҳрубон дар арш қарор гирифта бошад. Инро ман танҳо намегӯм, бародари азиз. Мардуми, мисол, Тоҷикистон, шумо дар инҷа ба ғайри ман садҳо домлаҳо доред, домлаҳои калон калон доред. Ку ҳамин домлаҳое ки дар ҳамин Тоҷикистони мо ҳаст, шумо аз як таймо бипурсем, ки оё ҳамин гапера, ки ҳамин низоиё мегӯянд, ёра салафӣ гуфтан хатоай, ё низо меандозанд, ё фитна андозанд, ҳамин нафарое ки фитна меандозану мегӯянд Худо дар аршай, оё ҳамин гапи ҳамино ҳақиқат дорад? Дилхоҳ домлои ҳамин Тоҷикистонро пурсин, ку биненам, ё чӣ ҷавобтон мегӯям, бародаро. Барои ҳамин иставора яке Имом Муҷоҳид, ки шогирди Ибни Аббоса, ин мардак муфассири Қуръонай, дигар Абулолия, ки шогирди Убай ибни Каъбай, инҳо ба маънои ало вартафаа маъно карданд. Бинен, яъне ба маънои ало вартафаа ина таъвил мекунанд. Ин оят таъвил мешавад, бародари азиз, ба маънои истақара намеравад, ба маънои қарор гирифтан намеравад. Ва ҳамчунон Ибни Баттол, инчунон Ибни Ҳаҷари Асқалонӣ, ки инҳо Саҳеҳ Бухориро шарҳ додагианд, ҳамино мегӯянд ало вартафаа бисёр маънои зебоҳай дар зери калимаи иставо, яъне Арраҳмон алал арш иставо, иставо ба маънои боло, бинед, баланд шудан, хоб, фаро гирифтан, ба ин маъно омадагӣ аст, на ба маъное ки Худо дар арш нишаст, ки инҳо мегӯянд. Ана, бародари азиз, саволе ки даст ба сӯи осмон дар ҳолати дуо, майлаш, дар дуо ба суннати Пайғамбар собит ки ҳаст, мо мебардорем. Фаҳмидем сабабша, ки барои чӣ мо дастмона тарафи осмон мебардорем. Яъне сухани ӯ ҷоҳили бефаҳм нест, ки даста бардоштан ба хотире ки зоти ақдас илоҳӣ дар осмон бошад, ки мо аз сухани Абдуллоҳи Ҳарариву Алиқориву аз ино дарк кардем, ки маънои бардоштан чи аст. Худованд бозам имонотонро комил кунад.